салому алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Бо лайку комментҳои худ моро дастгирӣ кунед ва мо оғоз мекунем. дӯстон, фурсатро аз даст надиҳед. имрӯз охирон рӯзи скидкаи калон дар телеграм-канали Шермардон шоп аст. тамоми пойафзолҳое ки нархашон 3500 рубл буданд, ҳамакнун бо нархи 2500 рубл фурӯхта мешаванд. пойафзолҳои босифат бо нархи дастрас барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буданд нависед ва барои тамошои дигар намуди пойафзолҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. даромада обуна шуда тамошо намоед. расман муҳорибаи чорими худро варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов рекорди UFC он 3-0 аст бар зидди варзишгари арменин Мелсик Багдасарян рекорди UFC 3-1 22 июн дар мусобиқаи UFC дар Арабистони Саудӣ мегузаронад. Мелсик Багдасарян ба UFC таърихи Dana White Contender Series бо шикаст додани варзишгари амрикоӣ Денис роҳ ёфтааст. ӯ дар ин ташкилот 4 муҳориба гузаронида дар 3 тои он дастболо шуда дар 1 тоаш аз ҷониби Кулибао шикаст хӯрдааст. дар видеои навбатии оиди ҳар дуи варзишгар маълумоти пурраро пешниҳодатон хоҳем кард. якҷоя варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимовро дастгирӣ менамоем. муҳорибаи Шон Стикленд бар зидди Пауло Коста дар коркард қарор дорад. собиқ ҷанговари унвонии UFC дар вазни миёна Пауло Коста эълон кард ки ба он муҳориба бар зидди қаҳрамони собиқ дивизиони Шон Стикленд пешниҳод карданд. ва ман пешниҳод карда буданд ки ман бо Канонир дар муҳорибаи июн муҳориба кунам ва ин идея ба ман писанд омада буд. аммо баъд аз 2 рӯз онҳо гуфтанд ки Пауло ту рӯзи 1 июн бо Шон Стикленд ҷанг хоҳӣ кард. ин як муҳорибаи аҷиб хоҳад шуд. ҳатто аз муҳориба бо Канонир дида ҷолибтар мешавад. лоиқ Раҷабов низ рӯзҳои наздик ба Атагон бармекардад. муҳорибаи навбатии ин варзишгари тоҷик низ дар коркар қарор дорад. оиди дар кадом мусобиқа ва бо кӣ муҳориба карданаш хабарҳои расмиро интизор хоҳем шуд. бояд гуфт ки лоиқ Раҷабов низ ҷанговари UFC буда дар ин ташкилот 3 муҳориба гузаронида дар 2 тои он даст боло ва дар 1 тоаш бохтааст. охирон муҳорибаи худро лоиқ дар UFC Fight Night 238 бар зидди Абдулкарим Алсилвадӣ гузаронида бо нокаути техникӣ ӯро шикаст додааст. шояд ки лоиқ Раҷабов низ дар мусобиқаи UFC дар Арабистони Саудӣ ки дар он Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров муҳориба доранд баромад кунад. дӯстони азиз, моро пайгирӣ намоед ва аз хабарҳои MMA бохабар бошед. хайр то видеои навбатӣ.